салом дӯстон, Тони Кросс аз тамдиди шартнома даст кашид. Чаро? Чунин саволро бисёриҳо на танҳо байни мухлисон, балки дар худи дохили дастам ба худ доданд. Дар Робарати Мадрид аз чунин амали Кросс ангушти ҳайрат мегазананд, вале бо як эҳтироми хоса ба он назар мекунанд. Гап сари он меравад ки ҳар касе ки дар Реал Мадрид бошад ва ба ӯ тамдиди шартнома пешниҳод гардад, ҳама қабул мекунанд. Мо имрӯз кӯшиш мекунем аз тасмими Кросс барои шумо маълумот бидиҳем. Ба канал обуна шуда моро дастгирӣ кунед. Инҷо андешаҳои шахсии автор дар бораи ин ё он мавзӯъ пешниҳоди шумо мегардад. Дӯстон, тамошои ҳамаи бозиҳои варзиширо шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. дар Мадрид имконияти пулкоркунӣ хеле хуб мебошад. ҳар он нафаре ки пайваста бозиам накунад аз реклама ва аз маош пули нақс кор мекунад. Реал пеш аз ҳама бренди ҷаҳонӣ аст. Реал Мадрид ҳамин тобистон мехост нимоятгари олмониро дар даста нигоҳ дорад. қарордади бозингари хатти ниммуҳофиза тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. баъд аз ин Кросс метавонад аз сафи мадридиё равад, вале ин навбат рад кардани шартномаи Реал аз тарафи Кросс бо ҷангу ҷанҷол ва ё трансфер ба дастаи дигар ягон рабт надорад. Ин футболбоз аз мавсими 2014-15 дар Реал бозӣ мекунад. дар ин фурсату фосила футболбози мазкур дар хатти ниҳимоя бозии барқарор ва устувор нишон медод ва тавонист дар Лигаи Чемпионҳо бо мадридиё чанд бор ғолиб шавад. Кросс, Каземиро ва Модричро беҳтарин бозингарони хатти нимҳимоя мегуфтанд ва онҳо давоми чандин солҳо ин статусро нигоҳ медоштанд ва то ҳанӯзам беҳтарин ба ҳисоб мераванд, вале бо сабаби калонсол шуданашон мадридиё акнун хатти марказиро ҷавон карда истодааст. Сабаби асосии тамдид накардани шартномаи Кросс ҳам дар ҳамин гуфта мешавад. Ӯ намехоҳад ба истилоҳ барои Реал абуза шавад. Ин футболбоз ба робарият фаҳмондааст ки агар баъд аз анҷоми мавсими оянда бозии Кросс хуб бошад, пас ӯ дар андешаи тамдиди шартнома бо мадридиё хоҳад шуд. айни ҳол бошад ӯ мехоҳад мавсими навбатиро интизор шуда мушоҳида кунад ки дар ҷараёни рақобатҳо маҳораташ чӣ гуна хоҳад буд. айни ҳол таваҷҷӯҳи дастаҳои дигар ба Кросс дида намешавад, вале дар мавсими оянда клубҳо аз Италия ва Германия мароқи хоссаро ба ин бозингар равон хоҳанд кард. ҳамхобагӣ дигар байни онҳое ки расман зану шавҳар нестанд мумкин нест. чунин қарорро дар кишвари Қатар бароварданд. дар ҷараёни ҷоми ҷаҳони соли 2022 дар кишвари Қатар ба футболбозон, ситоди мураббиён ва мухлисон ҳақ надоранд ки ба чунин корҳо машғул шаванд. барои вайрон кардани ин қоида мухлисон ва футболбозон метавонанд 7 сол аз озодӣ маҳрум шаванд. чунин таҳримот аввалин маротиба дар таърихи ҷомҳои ҷаҳон ҷорӣ карда мешавад. таҳримҳо қаблан ҳам дида мешуданд, вале чунин шакли маъмулкунӣ дида намешавад. имсол ҷоми ҷаҳон на фасли тобистон балки наздиктар ба зимистон баргузор мешавад. ин қарор бо сабаби гарм будани ҳаво дар кишвари Қатар бароварда шуд. он аз рӯзи 21 ноябр оғоз шуда то 18 декабр баргузор мешавад. мизбони ҷоми ҷаҳони соли 2022 дар кишвари Швейтсария дар шаҳри Сюрих соли 2010 эълон карда шуд. новобаста ба он ки чандин кишварҳо борҳо ишора мекарданд ки дар Қатар ҳуқуқҳои инсон поъмол карда мешавад ва бояд ҳаққи мизбонӣ аз ин кишвар гирифта шавад, дар FIFA ишора карданд ки макони баргузории мундиал иваз карда намешавад. ин якумин ҷоми ҷаҳоне ҳаст ки дар шарқи наздик баргузор мешавад. ҳамчунин якумин мундиале аст ки дар кишвари аксарият мусулмон дошта доир мегардад. аллакай ҳамаи иштирокчиёни ҷоми ҷаҳонам маълум шуданд. бозиҳои гузаришӣ доир гаштанд. аввалин маротиба аз 6 мунтахаб дар мундиал иштирок меварзанд. шашуминаш Австралия шуд ки дар бозиҳои гузаришӣ байниқитавӣ бар Перу дастболо шуд. на ҳама мехоҳанд дар Манчестер Юнайтед бошанд. бо назардошти натиҷаҳои баъди солҳои охир бархе аз бозингарон рӯ шуд аз дастаи шаҳри Манчестер рӯй мегардонанд. барои мисол ниҳимоятгари дастаи Аякс Тимбер аз пешниҳоди манкуниянҳо даст кашид. ӯ мехоҳад дар ҳайати мунтахаби Нидерланд ҷойгоҳи худро нигоҳ дорад. футболбози мазкур ба қароре омад ки барои аз даст наводани мавқеъ дар ҳайати тими миллии кишвари худ беҳтараш дар сафи амстердамиҳо истад. гузашта аз ин ниҳимоятгари даниягӣ Кристиан Эриксон ки айни ҳол дар дастаи Брентфорд ҳунарнамоӣ мекунад, аз гузаштан ба МЮ даст кашид. ӯ ё дар Брентфорд мемонад ва ё ба Тоттенхем бармегардад. ба ҳамин тартиб тавре маълум мешавад ин тобистон аз МЮ танҳо бозингарон рафта истодаанд.
То ҳамин дан сафи манкуниянҳоро Пол Погба, Хуан Мата, Неманья Матич, Ҷесси Лингард ва Эдинсон Кавани тарк карданд, аммо дар МЮ ҳам ором ҳастанд. Мақсади асосии даста ба ҳайат ҷалб кардани Френки де Йонг аз Барселона ба ҳисоб меравад. Роҳбарияти МЮ бар он назаранд, ки каталониҳо бо сабаби мушкилиҳои молиявӣ ба пешниҳоди Девои сурх розӣ мешаванд. Дар Англия мехоҳанд, ки де Йонг то 8 июл ба сафи онҳо ҷалб шавад. Маъз дар ҳамин рӯз Манчестер Юнайтед ба ҷомаатҳои таълимӣ ва тамринӣ сафар хоҳад кард. Агар ба ин натиҷа онҳо даст наёбанд, пас МЮ кӯшиши ҷалби де Йонгро то аввалин бозии мавсим мекунад. Реал Мадрид ба харидори монанд шудааст, ки то охир мунтазир мешавад ва ҳама чизи бепулро мегирад. Дар бозори трансферӣ чунин сиёсатро солҳои охир бар Алло метавон мушоҳида кард. Омадани Алаба соли гузашта яке аз далелҳо мебошад. Имсол Рудигер аллакай футболбози Реал шуд. Реал барои ин трансфер ягон танга сарф накард. Акнун мадридиё ба як моли бепули дигар мароғ зӯр намуданд. Ин навбат гап сари футболбози ба мову шумо хеле хуб шинос Пауло Дибала меравад. Тибқи маълумотҳо Реал Мадрид вақтҳои охир ният кардааст, ки нақшаҳои Интерро барбод занад. Маъз дастаи шаҳри Милан талабгори асосии ин футболбоз дониста мешавад. Аллакай гуфтушунидҳо байни ҷонибҳо дар нуқтаҳои охир қарор дорад. Маъз дар лаҳзаи охирин Реал Мадрид метавонад Дибаларо аз фурудгоҳи Милан дуздида ба Испания барад. Реал ба чунин кор қодир аст. Дар қарни гузашта ҳам Ди Стефаноро ҳама дар Барселона интизор буданд, вале саҳар бедор шуда футболбози аргентиниро дар Сантьяго Бернабеу бо пиранҳои сафеду ширмонанди Реал Мадрид диданд. Чунин сарнавишт метавонад бо Дибала ҳам рух бидиҳад. Гап сари он меравад, ки мадридиё ҷойгузини Марко Асенсиоро ҷустуҷӯ доранд. Ба ин бозингари испанӣ дастаи Ливерпул сахт диққат додааст. Ин таваҷҷӯҳи клуб мадридиёро ором гузошта наметавонад. Аз ин рӯ мароқи хоссаи Реал метавонад ба Дибала асоси воқеӣ дошта бошад. хостгори асосии Дибала дастаи Интер чанд муддат диққати худро ба ӯ камтар кард. Онҳо бо Лукакои качок банд буданд. Баъд аз ҳал кардани масъалаи Ромелу ва ҷалби ӯ боз ба номзади Дибала баргаштанд. Гуфта мешавад, ки Дибала бояд бо Интер то соли 2026 шартномаи ҳамкорӣ имзо намояд. Тибқи он ҳамлагари аргентинӣ дар як сол 8 миллион евро кор хоҳад кард. Реал Мадрид аз ҳамаи ин бохабар аст ва метавонад маоши бештарро ба Дибала пешниҳод кунад. диққати ӯро аз Интер канда намояд. Ба ҳамин тамом бориданам, ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.